салом ба кулли дӯстон шунавандагоне ки ин лаҳза бо Азия Плюс ҳастед. Рӯз бахайр, шоу барномаи Парвоз ва бо шумо меҳрубон Зокирия ҳастам. Ин лаҳза меҳмони азизи дили дида доремона ки хеле зебо месарояд, ширин садост ва духтараки зебост. Ҳамеша пуртабассум аст. Меҳр муҳаббаташ буд ки навбат ба студияи Азия Плюс омада. Бонуи хушсадои тоҷик, оне ки ҳамеша дар дили дидааст, Фарангиз Дунё. Фарангизи азиз, хушомадед ба Азия Плюс. ассалому алайкум ба тамоми шунавандагони радио Азия Плюс. рӯзи ҳамаи шумо бахайр бошад. Хеле хушҳол ҳастем. Аз шаҳри Хуҷанд чӣ гуна омадед? ман чанд рӯз аст ки дар ҳамин душанбе ҳастам, чун маъракаҳои соли навӣ аст ва ҳоло ҳамин ҷо ҳастам. беҳтарин, аз дидоратон бисёр шод ҳастем, чун ҳамешагӣ пуртабассум, зебо ва аз таронаҳои охире ки шумо рӯи кор овардед, дар ҳақиқат хеле зебо буд, дар дили дидаҳо ҷойгузин. Умуман дар бораи таронаҳои охиратон камтар мегуфтед? таронаи охирони ман суруди бадахшонӣ буд, биё биё. ҳамон сурудро рӯи кор овардем. беҳтарин. дар барномаи телевизиони Афғонистон AMC ки сабти ин барнома дар шаҳри Узбекистон ба навор гирифта шуд, дар ҳамон ҷо хонда будам. хуб, биёед камтар замзама мекунем. зулми зирақӣ дидам ёр, заҳри ситамош дидам ёр, ҳосад хору ҷафо дидам ёр. баргард ки аз ӯ бибрам ёр, биё моҳи тобон, биё гул ба сомон, биё гули райҳон. ман барои он гуфтам ки дар ҳақиқат ин суруд аз муваффақтарин таронаҳо баромадааст ва баъдан шумо вақте ки месароед, фикрам инқадар ҳамон нафароне ки овози шуморо танзим мекунанд азоб ҳам намекашанд, инқадар хушрӯ, зебо, равону. хуб, кай оғоз карда будед умуман дар майдони санъат, кай ворид шудаед? тақрибан соли охирои 2014 саршаби 2015. истеъдоди шуморо кай пай бурдан ё умуман чӣ хел буд ин истеъдод дар шумо чӣ хел пайдо шудагӣ аст? акнун ба гуфтаи модарам дар хурдӣ ман бисёр духтараки санъатдӯст будам. ҳамеша дар хона рақс мекардам, ҳамеша дар назди оина ҳамон чӣ хеле ки мегӯянд калготкиро гирифта ба сарам пӯшида, онро хел бофта кокул мекардаму ҳамон ягон чизе ки шабоҳати яъне ки микрофонро дорад гирифта ҳамчун микрофон истифода бурда, шона боз ягон чизи дигар. аку модарам гуфтанд ки прыгалка ҳамон вақто будан, ҳамонро дастакашро гирифта ман дар назди оина бисёртар суруд мехондам. Сурудҳои киро дӯст медоштед? Мекардам. Аку модарам мегуфтанд ки бисёртар гугушро гӯш мекарданд. ҳамон соло ман аку хуб намедонистаму ҳамон оҳангашро нанай гуфта замзама мекардам дар назди оина. хуб, аз аввал дар шаҳри Хуҷанд будед? бале, аз аввал дар шаҳри Хуҷанд будам. боз каме дар телевизион ҳам кор кардам, ҳамчун натоқ кор кардам. дар кадом телевизион будед? дар телевизиони маҳаллии шаҳри Хуҷанд, баъдан дар филиали телевизиони Сафина дар шаҳри Хуҷанд ҳамчун натоқ. ин тавро ҳам гӯед? бале. ин ман намедонистам, лекин шумо ровӣ буданатонро наворҳояш ҳаст. агар ки ба тоҷикӣ рӯи ростӣ баромад мекардед? ба тоҷикӣ аввал ки хурдтар будам, дар синни 9 солагӣ барандаи барномаи кӯдакона будам. аз 9 солагӣ оғоз кардагӣ ҳастам. дар пахши мустақим барои кӯдакони хурдсол афсона нақл мекардам. барои ман ҳозир рости гап каме душвортар аст дар ин барномаҳо иштирок кардан. ки ҳамон сол ки 9 сола будам, ман аз пахши мустақим ягон тарс надоштам. ҳамин афсонаҳои дарози китобчаҳои майда аст ку бориктар, ҳамон китобчаҳоро ман дар як шаб азёд карда, фикр мекунам он вақт зеҳнам хубтар буд, дар як шаб азёд карда дар пахши мустақим нақл мекардам. бонуи пуристеъдод гуфта барои ҳамин гуфтем Фарангизро ки бубинед дар ҳақиқат ҳам ровӣ аллакай фаъолияти кории ровигӣ доранд ва инчунин ҳам сарояндаи муваффақ. Бештару бештар таронае ки умуман шуморо ба мардум шиносонд, кадом тарона ҳисоб мекунед? аввалин суруде ки ман сароидам, аввалин нею ҳамон таронае ки маро шинохтанду ҳамон сурудро дӯст доштанд, яъне ки маро диданд, ин таронаи Гули роз буд. ман бозхонӣ кардам, ин таронаро зиёд дӯст доштам ва бисёр маро хуб пазируфтанд. ин суруд дар аз тамоми давлатҳо ба ман навишта мекарданд ки бисёр хуб хондӣ, бисёр дӯст доштем. гуфта
ва ҳамин тарона то ҳоло ҳам агар ки ягон ҷо маро бинанд мегӯянд гули роз дар маҳфилҳо ҳам ҳатто бисёр маҳфилҳо ба хотири ҳамин суруд ҳатто фарёд мекунанд ки ҳамон гули роз гуфта фарёд мекунанд. беҳтарин бед камтар замзама мекунем гули розро. миллион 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 гули роз дорам ҳедие баҳре рӯи то дасте дасте гул бародорам ки ту донӣ ошиқет манам. ваҳ беҳтарин. ин ба тоҷикӣ чӣ гуна тарҷума шуд? худи суруд инро чӣ хеле ки ҳама медонанд Алла Пугачёва ҳам хондааст ба забони русӣ ва як сароянда аз Эрон Фарзона бо ном хонум Фарзона ин сурудро хондагиаст. Ман аз забони ҳамон кас шунидам ва хостам ки бозхонӣ кунам. Аз ютуб пайдо кардам, гӯш кардам ва бозхонӣ кардам, барои ки ин суруд бисёр машҳур аст. Тамоми давлатҳо ин сурудро хондагиаст, ҳатто хитоӣ. Боз медонед вақте ки ҳамин сурудро ман хондам, муаллифи ин суруд оҳангсоз Раймонд Паулз аст, ба Алла Пугачёва пешниҳод кардааст. Рости гап Алла Пугачёва ҳам дар як интервюи худ гуфта буданд ки ин суруд ба ман маъқул нест, ман намехонам. Лекин ҳамон муаллифаш оҳангсоз Раймонд Паулз хоҳиш карданд ки ту бояд бихонӣ ҳамин сурудро, чун ин суруд яъне ки прогнози хуб дораду ҳатман машҳур мешавад. Баъд ин суруд машҳур шуд, ҳама давлатҳо хондагӣ ҳастанд. Баъд аз Тоҷикистон ҳам ман хондам ва як дар барномаи ОРТ, шабакаи ОРТ машҳур, ин вақте ки юбилеи ҳамон Раймонд Паулз ҳамон одам буд, аз Тоҷикистон маро ҳам нишон доданд кадом давлатҳо ҳамин сурудро сароидааст. Манро инчунин ҳам нишон доданд дар барнома. ҳамин гуна муаррифӣ кардед. Бале. беҳтарин. аз ин хеле хушҳол ҳастем аз дастовардҳои шумо ва аз оне ки дар майдони санъати тоҷик ҳастед. ҳамчун бонии пуристеъдод, боние ки дар ҳақиқат як садои ғайриоддӣ, ҳеҷ кас монанд мешинасад. саломат бошед. барои як ҳунарманд муваффақ шуданаш, барои он ки ӯ байни мардум шинохта шавад, ман дар дили дидаи мардум ҷой бигирад, бисёр ӯ заҳмат мекашад, ҳатто шабҳо хобаш намебарад. намедонам, мумкин як рӯз гирия мекунад, ким кадом одам вай зиқ мекунад, қадар сахт будааст роҳи санъат мегӯяд. барои мисол духтараки ҷавон, истеъдоди ҷавон то чӣ андоза ин роҳро интихоб кардан душвор буд, хоса барои фарангизи дунё? шумо дуруст қайд кардед меҳрубонҷон. худе ки шумо ҳам мисли сароянда ҳастед, ҳама чизро гуфтед. дар ҳақиқат бисёр роҳи душвор аст. агар касе гӯяд ки масалан сароянда будан осон аст, баъзеҳо мегӯяд ки масалан як рӯи саҳна мебироитон, худро ороиш метитон, масалан фонограмма мехонитон, меравитон, чӣ мушкиле дорад? лекин намедонанд ки паси ин парда чӣ қадар мушкилиҳо ҳаст, чӣ қадар ҳатто гирияҳо ҳам ҳаст. баъзан ҳолатҳое мешавад ки бисёр масалан мо на гармӣ мегӯем, на сардӣ мегӯем. дар ҳама масалан ҳаво мо метавонем ки клипҳои худро сабт кунем, гармӣ намегӯем, хунукӣ намегӯем. дар паси консертҳои калон саҳна бо туфлиҳои баланд соатҳо мунтазир мешавем ки кай навбати мо меояд. дар интихоби суруд ҳам дар студия масалан чанд соат як сурудро сабт мекунӣ, масалан оҳангро аввал танзим мекунӣ, баъд шеърашро интихоб мекунӣ, баъдан онро дар студия сабт мекунӣ, баъдан боз ҳамон корҳое ки барои суруд дар кор аст онро ба анҷом мерасонӣ, боз фикри навбати клипашро фикр мекунӣ ки чӣ хел барои мардум пешниҳод кунӣ. барои ҳамин санъат ин бисёр роҳи вазнин аст, бисёр таваҷҷӯҳ ба ту зиёд аст. ту бояд ҳама вақт яъне ки рафтори хуб дошта бошӣ, яъне ки зебо сухан ронӣ, як ибрат бошӣ барои тамошобин, барои шунавандаи худ, барои ин ки нафаре ки мухлиси ту вақте ки туро тамошо мекунад, ӯ масалан мухлиси ту мешавад. масалан ҳавас мебарад ки мисли ту либос пӯшад, масалан бисёр мехоҳад ки ба ту монанд бошад. масалан барои ҳамон бисёри сарояндаҳо барои мухлисони худ як бояд ки ибрат шаванду ҳамин чизҳоро риоя кардан бисёр мушкил аст. албатта дуруст, хосатан дар замони имрӯз. манам бубинед, агар ки камтар оддитар шуда барои оддӣ маданияти саҳна намедонад мега, бале, агар камтар ороиш дода хушрӯ шуда барои худоша гаррени гирифтай мега, бале, дар ягон ҷо агар бинан масалан аз ман мепурсанд ки барои чӣ дар саҳна
شما دیگر خیلی هستید در حیات مثلا در یگو مغازه ها میبینند. من راستی بسیاری وقت برایم یگو ماسک پوشیده میبرم یا اچکی میپوشم، لیکن برای که هر روز خود را آرایش داده به کوچه برآمدن هم نمیشود، چون ما بسیار خسته میشویم، همه وقت میکاپ میکنیم. بعد میپرسن که برای چی شما در صحنه دیگر هستید، در زندگی دیگر. ما میگویم که ابرازی صحنوی یک چیز دیگر است، آخه صحنه یک جای دیگر است، اونجا سویت میمونن، مکیاژ میکنی، تماما یک دیگه آدم میشوی. گوگی نظر کلان، نظر بلند. بله، در افیر هم بینن میگوین در افیر شما بسیار قد بلندی، کمتر کلانتر میتابید، در حیات کمتر خردتر. شما بیشتر با کی رفتید؟ با پدرتون یا مادرتون؟ بیشتر با کی با موندن؟ پدرم. پدر مادر هستن نه؟ بله. یا اجازه زندگی میکنید؟ بله، حالا با مادرم زندگی میکنم، بعد یک دخترچه دارم. بهترین اویله دارید نه؟ کی با نزدیک اویله داشتید؟ چه خیال شده است؟ سال 2019 من صاحب دخترچه شدم. بهترین. نامش رو دنیا نام گذاشتیم. بله، انتخاب خودم بود. بعد فرانگیزی دنیا شده؟ اگه دنیای فرانگیز شد. بله. خب تا چند روز در زندگی اویلوی خوشبخت هستی؟ چی مشکلی ها نبود در من بعد آنه که دخترچه‌ام رو به دنیا آمد بسیار یک مزه شیرینی دنیا رو فهمیدم. راستی گپ تا اون وقت من میگفتم که برای چی من زندگی میکنم، معنای زندگی چی است. بعد هر اون وقتی که من دخترچه‌ام رو آغوش میکنم، همون لحظه هایی که یک لحظه هایی نمیدونم حتی گفتن هم نمیشود، همون لحظه ها وقتی که آغوش میگیرم تمام چیزها از سرم دور میشود، فراموش میکنم. بعد به خودم میگم برای همین چیز من باید زندگی کنم و زندگی رو دوام دهم. یک خوشبختی کلان است برای من. یک وقتی که مادر شدم، مهر مادری رو فهمیدم. اینقدر خداوند مهربان مادر و فرزند رو به یکدیگر نزدیک کرده است که اینقدر محبت بزرگ دارد مادر به فرزندش که حتی به گفتنی هم نمی شود. سخن انتخاب کردن نمیتوانم من برای این رو گفتن. گفتی خودتون که فرانگیز فقط هم خندان زیبا فرانگیز سرود خونده شده است، میرقصیم شادی میکنیم، لیکن دلی فرانگیز، وجودی فرانگیز، درونی فرانگیز پوری درد بودنش رو از کجا احساس کنیم و از کجا دانیم؟ زندگی البته زندگی مشکل است، نه که زندگی خودش یک مبارزه است، باید مبارزه برد، باید که یک چخیلی که میگوین دستای نامی زندگی رو باید پیش برد. همون نفره که عموما پدری فرزند شما حساب میشود خودتون انتخاب کرده گید؟ بله خودم انتخاب کردم، ولی ما حالا یک جای نیستیم، من شوهر ندارم، نه که یک دخترچه شیرین دارم که این یک هدیه خدا بود برای من. همین هنرمندان مثل در همین زندگی اویلوی بسیار وقت نفهمی هاست همیزن، مثل در حد شما هم مثل فریب بود که مثل اگه شما رو میدوند که همیخه استعداد دارید، اگه همیخه دارید، مثل هنرمندانی هستن که شوهرشون مثل دستگیری کرده همراهشون هستن، چرا همیخه نفهمی شده که است بین شما؟ شاید همین صنعتکارا سراینده ها اگر که اکو فکری من برای خودشان یگان شوهر را از اهل صنعت انتخاب کنند، مثلا اون شوهرش پرودیوسر باشد، مثلا یگان آهنگساز نوازنده باشد، یا اینکه خودش هم سرودخوان باشد، فکر میکنم شاید همین اویله ها مستحکم باشند، چون یکدیگر را میفهمند، میدانند که شب و روز در ثبت یگان کلیپ هستند یا در برنامه کنسرتی یا در معرکه ها هستند، شاید که میفهمند که آدمی که از صنعت دور باشد، راستی این عذاب های تو روزی دراز تو در کجا هستی، چیکار میکنی، چه خیلی یک سرود تولید میکردد، این چیزا رو نمیفهمد و حتی وقتی که میگویی برایش نمیفهمد که یک سرود چقدر زحمت دارد و چقدر مثلا مبلغ طلب میکند، چقدر وقتی زیاد طلب میکند. این چیز رو متاسفانه آدمی بیرون از صنعت نمیفهمد. حاضر به فکرم از خاطرتون هم فراموش شده هستن؟ همون گذشته هایی که بود با همون. بله، من حالا میدونید برای من حالا مهم این است که من مادر مهربان دارم، دخترچه شیرین دارم، کسب دوست داشته خود را دارم، من همه وقت در تلاش هستم، من همه وقت در جستجو هستم، من میخوام که صنعت خود را پیش برم، زیاد موفق شوم. برای همین این برای من شخصا برای من این حوزه در درجه اول است. یعنی همون صنعتکار بودن شما با اونها پسند نبود که سبب همین شد اساسا؟ بله، با صنعتکار فکر میکنم اویله برپا کردن کمی مشکل است. همیشه شرط بود که شما صنعتتون رو ادامه میدید؟ بود، ولی آنها نخواستن بعدی بنیادی اویله. بسیار یک دیگر نفهمی میشد. خیلی بیاید از این موضوع دور رویم.
не дар аввал шумо дӯст медоштед? дар аввал акун меҳру муҳаббат зиёдтар набуду якдигар ҳозир духтаракатонро мебинад омада? духтаракатонро омада мебинад? Не ё шумо намемонед мисол ба ҳар ҳол не албатта не намондану ва ин кори хуб нест. намондан масалан истеза кардан қар кардан падараш аст. ба ҳар ҳол шумо имрӯз хушбахтед? ба ҳар ҳол худоро шукр ман имрӯз ҳам хушбахт ҳастам барое ки як рӯзи хуб аст ман дар барномаи шумо омадам. бисёр ҳама вақт ман ба худ мегӯям ки ҳамин инсон бояд аз ҳар лаҳзаи ҳаёт шукргузорӣ кунад барое ки хушбахтӣ дар чист? хушбахтӣ дар он аст ки масалан мо ҳозир нафас кашида истодаем мо хушбахт ҳастем. масалан мо рафтем ба ягон қаҳвахона масалан ягон чи хӯрдем. ин аллакай худоро шукр гуфтан дар кор ки мо ҳамонҷо рафтему хӯрдему озодона хӯрда метавонем нафас мекашем. мана имрӯз барномаи шумо омадем. ин ҳам як меҳри худованд аст. ин ҳам барои ҳамин аз ҳама чиз фақат бояд шукргузор бошӣ. ҳамон вақт боз худованд ба ту зиёдтар медиҳад, боз корот пеш меравад. ман ба он хотир гуфтам мумкин шуморо озода хотир карда бошам шумо аз ин чиз камтар хаста хотир шуд, лекин ба он хотир пурсидам ки шумо қалби пок доред. мисол аз санъаткор нафар одами бад намебарояд ва одамоне ки қалбашон зебост, вуҷудашон саропо меҳр аст, инҳо санъат интихоб мекунанд, зебоӣ интихоб мекунанд, инҳо чиз дӯст медоранд. ва хосатан фарангиз дунё мисол дар назар ҳам хел намояд ҳам ха як санъаткор гуфта гузарад баъзеҳо, лекин муҳимтар аст ама инсони поктинат аст. муҳим ҳамчун инсон дар ҳамин зиндагӣ ҳастед ку. ман ҳозир аз шумо дидам модари болотарину беҳтарин нест барои фарзандатон. вин аллакай беҳиш зери қудуми шумо аст. мисол шумо модаратонро ҳурмат карда истодаед, азизи дили дида медонед, бо пайвандонатон наздик ҳастед, чӣ қадар боз ҳам хубиҳою беҳтаринҳо, мукофотҳои зеботаринаш аст. ман мисол як ғаме доштед, лекин боз мукофоти беҳтарин дунёҷон барои шумо насиб гардид. чӣ хела аҷоиб рангин зиндагӣ. бисёр як худатонам санъаткор ҳастед, ин қадар одамро мисли равоншинос хуб мефаҳмед ва худатон ҳам қалби бисёр пок доред. бо шумо барномаро бурдан ин як лаззат асту хеле осон аст. ман бисёр мехоҳам ки ҳамин номардиҳо набошад, ҳамин номардиҳо набошад. мисол дӯст дорӣ, фаҳмӣ, мегузарад. охир мисол ҳатто бузургтарин нафаронро ҳамсаронашон баъзан рашк мекарданд, байни онҳо муноқиша мешуд, лекин ман мисол қадар пайғамбарон буданд ки ҳамсаронашон ки мисол ин зиндагӣ ба тоқат кардан дар кор аст, нози зана бардоштан дар кор аст, нози фарангизу мебардоштагӣ. ман боварӣ дорам ки зиндагӣ идома дорад, хеле зебо ҳастед, ҳоло ҷавон ҳастед, зиндагӣ идома дорад ва хушбахтиҳо фикр мекунам ки албатта михел мерезад. раҳмат. боз маро медонед амин дар зиндагӣ бисёр модарам нигоҳ медоранд. агар дар барномаҳои пештари ман агар аҳамият дода бошед, ҳама вақт модари ман дар барам ҳастанд. модари ман як барои ман дугона ҳастанд, як инсони аз ҳама наздиктарин. модарам барои ман ин ҳама чиз аст. бовар мекунед як суханҳоро мегӯям, ман шояд дар ҳамин дунё ғайр аз фарзанд албатта ягон чизро сахт дӯст намедорам мисли модарам. барое ки модарам барои ман ҳама чиз ҳастанд. модарам ин дӯсти ман, ин равоншиноси ман, ин маслиҳатгари ман, ин нафаси ман, ин ҳама хушбахтии ман, ишқи ман, муҳаббати ман. ман амин аз хурдӣ бисёр ба модарам як пайвандӣ ҳатто маризона ҳам доштам. ҳама вақт ки модарам бисёр сафарҳо мекарданд аз тарафи кори худ, вақте ки модарам сафар мекарданд ман бемор мешудам, ҳарорати баданам баланд мешуду, як стресс мегирифтаму хӯрок намехӯрдам. масалан табам ноболида буд, дар кӯчаҳо ёдам ҳаст духтараки хурдак будаму гирья карда мегаштам ки модарам сафар рафтану мана партофта рафтанд. ва ҳамон лаҳзае ки модарам меомаданд ман ба худ меомадаму боз энергия мегирифтам, хӯрок мехӯрдам, зиндагӣ барои ман рӯшан мешуду. аз сари нав шояд ки зиндагиро оғоз мекардам ва то ҳол ҳам медонед ҳозир ман масалан калон шудам, худам модар шудаму не ки ягон чи тағйир наёфт. ҳоло ҳам аз модарам вобаста ҳастам, ҳоло ҳам девонавор дӯст медорам, ҳоло ҳам дар чашми модаратон ҳамон кӯдакчаи майдачаи фарангизи майдаҳак. бале ҳайти шумо кино фарангиз бовар кунед. дӯстони азиз шунавандагони гироми қадр, дар ин соат бори дигар ба ҳамаи шумо дуруд мегӯям. аз эпизодро мешунавед Меҳрубон Зокирӣ ҳастам ва ҳамроҳи мо бонуи хушсадои тоҷик Фарангиз Дунё. Фарангиз, бори дигар хуш омадед. ташаккур. хеле хушҳол ҳастем. уман дар майдони санъат дар баробари он ки бемалол эҷод мекунеду бемалол барои худатон роҳ кушодан ҷаҳд мекунед, талош мекунед, дар ин роҳ ҳамихел рафта меистед ки боз монеаҳо боз камтар меравед ки боз монеаҳо ягон чизеҳое мебарад. уман рақобат хеле зиёд аст.
خاصتا در شو بیزنسی تاجیک همین گونه است. خب در همین رقابت ها چگونه نظر میکنید؟ و من خودتون تا چه اندازه در این رقابت ها هم با قوت هستید و هم به اهمیت هستید بعضا؟ خب من نظر شما؟ خب به فکر من رقابت باید باشد و در همه از سمت های ساحه ها هست رقابت باشد تو از بالای خودت کار میکنی، رقابت باشد تو فقط در جستجو هستی، کوشش میکنی که از بالای خود کار کنی، ایجادیات خود رو بهتر کنی و فکر میکنم رقابت این یک چیز خوب است. البته بسیار راست گفتید در شو بیزنس ما رقابت خیلی زیاد است، صنعتکار خیلی زیاد هستند و فکر میکنم هر یک نفر، هر یک آدم جای خود را دارد و هر یک آدم خداوند رزق خودش را میدهد و اساس این که تو فقط باید که کار کنی. اگر که کار کنی بسیار در جستجو باشه حتما همش خوب میشود. خود من نسبت همکسبانتون چگونه نظر دارید؟ ایجادیات یا کیها رو گوش میکنید؟ راستی همه سراینده هایی که استعدادی خوب دارن همشون رو گوش میکنم، دوست میدارم. مثلا ما همه صنعتکارای ما با استعداد هستند. خانم شبنم سریا، نگینه منقلوه زیاد هستند. من همه باید که همه صنعتکاران رو روی زبان گیرم. بسیار همشون با استعداد هستند. صنعت آنها رو دوست میدارم، بسیار گوش میکنم. و این البته نظرینه که شما با آنها دوستی هم پیوسته هست با شما؟ بله، در معرکه ها، در یگان چارابینی ها اگر بینیم حتما سلام علیک. اکنون ما خودم دوگانه نزدیک ندارم، در زندگی دوگانه ندارم، فقط تنها هستم. مادری من دوگانه من هستن، دوگانگی نمیکنم. خب در همین سالهایی که خودتون فعالیت داشتید از بین صنعتکاران یگان نفر دل شما رو رنجاندن؟ از کی رنجیدید؟ اکو رنجیدگی نیست. البته در همه گفتم که ساحه ها هستند. بعضا همین مومنت های می شوند که شاید که یکدیگر رو نادرست میفهمند، شاید که یگان چیز رو میشنوند. البته این چیزها هست و لیکن زیادتر به این چیز اهمیت دادن در کار نه. اگر اهمیت داده به دل نزدیک گیری، همه وقت تو باید نسبت همه آدم یک غرض داشته باشی، همه آدم رو بد بینی و این خیلی بد دیدن که فهمیدم که زندگی میدونم که مشکل می شود. برای خودت زندگیت رو وزنین میکنی. مثلا شاید یک نفر موفقیت یک کس رو میبیند و میگوید که وای مثلا دارد، وای خیلی زیاد مشهور است، لیکن بعضیان هم خیلی میکنن برای چی وای دارد من ندارم. این یکمین خطاگی انسان است، وقتی که انسان خودش رو با یک کس مقایسه کرده میگوید که با وای خداوند همه چی مثلا داده است و با من نه، چرا وای دارد من نه. این سوال نادرست است، برای که خداوند خودش میداند که کی و کدام وقت با یگان نفر مثلا رزقش رو دهد یا که مشهوریتش رو، مثلا سرودهای خیتش رو. برای همین هر اون چیزی که من تا همین روز دارم، مثلا چه قدری که من دارم، من میدونم که من سزاوار انمون چیز هستم. خداوند همین قدر چیز رو برای من تا همین روز همین چیز رو روا دید. شاید که با مرور زمان البته میدهد خداوند، لیکن همین روز همین خیلی است. شما علاقه در عمان سایت های بین المللی عمان فارسی زبانان برآمد کردید. در اونجا شما چگونه استقبال گرفتن؟ عمان دویت ها بود، دویت های خیلی مشهور. خب در این باره کمتر میگفتید. خب من در دو لایحه کلان تلویزیونی بود میوزیک برآمد کردم. این تلویزیونی افغانستان، ثبتش در شهر ازبکستان بود. مرا دعوت کردند. در اونجا ثبت برنامه یک ادانه بود. بسیار چند سرودهای افغانی هم خواندم در این برنامه، خود را معرفی کردم در تاجیکستان. بسیار خوب بود. دومین برنامه این باز هم تلویزیون AMC است. آنها در اروپا هستند. مرا دعوت کردند. باز اونجا چند سرودهای نو خواندم، معرفی کردم تاجیکستان را. باز با یک سراینده افغان، میراج وفا، سراینده بسیار با استعداد و مشهور، یک جای یک دویت خواندیم. بله، خیلی عالی برآمده است. من در همین مسئله های دویت خوانی بیشتر به چه اعتبار میتید؟ مثلا صدایتون به هم دیگر موافق اومدن، تمپ، گوست؟ از همه مشکلش همین است که صدا با یک دیگر موافق هوید، چون کمتر برای من پستر بود. مثلا همون سرودی که ما خوندیم برای وی بلندتر بود، برای من پستر بود. نه که یک
ба як муросо омадему як мусиқиро сохтему як ҷой хондем бисёр аллакай просмотри хуб ҳам гирифт як суруди хуб баромад. уман худи шумо мактаби санъатро гузаштаед? Не нагузашта ҳамин қадар? нагузаштам. ягон коллеҷи санъатам нахондед? не ба равоншиносиро хондагӣ ҳастам. равоншинос ҳунарманд аҷоиб беҳтарин. дар ҳақиқат ягон чи уман ҳавас кати ворид шудаед? бале хоҳишам зиёд буд. хоҳишу завқ кати? бале беҳтарин супер. лекин шумо рекорд гузаштед. ташаккур. умуман маълумоти санъат надоред, лекин чӣ хел инқадар мисол танҳо ва танҳо бо истеъдод ворид шудан, ҳамин хел сурудҳоро гӯш карда омӯхта ворид шудан ҳам ин як қобилияти баланд аст. хоҳиши зиёд буд, бисёр дар дилам буд, дар вуҷудам буд, дар рӯҳам буд. маро ҳамин санъат ба сӯи худ аввал гуфтам ку аз афсона нақл кардан сар кардам, баъд дар телевизион кор кардам, охиру охир сароянда шудам. равоншинос гуфтед. дар равоншиносӣ чӣ хел ҳастед? мисол чӣ хел мефаҳмед авзои одамова чӣ фикр дораду чӣ хел андешаҳо аз ботинаш гузашта истодааст? ин мушкил аст. ман худам одами камтар чӣ хеле ки ба забони русӣ мегӯянд высокочувствительный, эҳсосотам баланд. ҳама одамонро эҳсос мекунам, таъбашро медонам, хоҳишашро. барои ҳамин каме барои ман мушкилтар аст. хуб мешуд ки ман одами ба эҳсос намебудаму намефаҳмидаму дуртар мешудам, осонтар мешуд зиндагӣ кардан. шуморо зуд ғамгин кардану ба фикрам зуд гирёндан осонтара? не осонтар нею. ман масалан таби дигар одаморо ҳис мекунам, инаш мушкил аст. беҳтар мебуд ки ҳис намекардию намефаҳмидӣ. ин хубтар буд ки на худат сара дард мекарду на ӯ ҳам. хуб дар ҳақиқат аҷоибтарин лаҳзаҳое ки умуман дар тӯй аст, дар маърака аст, бештар ман дида ҳастам баромад кардед, инқадар барои хушнудии мардум хизмат кардед. умуман лаҳзаҳое буд ки мисол ё ногувор буд ё хуштарин аз хотиратон фаромӯш намешавад? умуман бале буд. соли намедонам 2017 ё не шояд ки хато мекунам, чанд сол қабл буд. мо дар як барномаи консерти ман бояд ки ҳамчун меҳмон ширкат меварзидам. як бо шодравон Дамирбек Олимов, ман ва боз як сароянда аз шаҳри Хуҷанд Фирдавс Муҳиддинов, мо бояд ки 3 нафар як сурудро иҷро мекардем, суруди боронро. ва вақти аллакай рафтани он консерт буд ки ман аз хона баромаданӣ шудам ки дари хонаам хеле маҳкам шуд ки ман баромада натонистам аз хона. ҳамин хеле ручкаи дарро поён мекунам, боло мекунам, дар кушода нашуд. ҳамин маҳкам шуду тамом. аллакай бояд ки соати 12 ҳамин якум сеансаш навбати мо омада истодааст, мо бояд баромад мекардем. ман ба Дамирбек занг мезанам, мегӯям дари ман маҳкам шуд, чӣ кор кунам? Фирдавс ҳоло дар саҳна аст, вай хабардор нест ки ман аз хона баромадагӣ не. ҳамин занг мезанам, аллакай стресс гирифта истодам, куртаҳом дароз буд, ҳамин ноором ҳастам. ҳамин дара мезанам, баъд дар ёдам нест ба кӣ занг задаму ҳамин омадану дара ҳамин хеле кашола карданд ки ҳамин аз хона зада баромада то консерта дер кардем. гарчанд дер кардему каме қафотар партофтану ҳамин хеле ҳолатҳо зиёд мешаванд. ҳунарманд будан чӣ хел мушкил аст. дақиқа сония ҳар якаш муҳим барои ҳунарманд. шеърҳое дар интихоби шеърҳо бо ки ҳамкорӣ мекунед? чӣ гуна матнҳо таби дили шумо аст? ман бисёртар кӯшиш мекунам бо ҳама ҳамкорӣ кунам, бо бисёр шоирон. зиёдтар шеърҳои маро акай Орзуи Соев навиштагӣ ҳастанд, чун муосир менависанд ва чанд сурудҳое ки ҳоло садо дод аз навишт ҷоти ҳамон кас ҳастанд. дар мусиқӣ ба шумо бештар ки кӯмак мекунад ман дар ҷобаҷогузории мусиқиҳоятон? интихоб аз худам аст, аз ҳама бо оҳангсозо, ҳам аз Ӯзбекистон, ҳам аз Тоҷикистон, ҳам аз Афғонистон ҳамкорӣ мекунам. худам ягон чиро гӯш мекунам, ба дилам писанд бошад интихоб мекунам. дар масъалаи либосҳоятон чӣ? ки ба шумо мисол идея медиҳад ки бояд ту ҳамхел либос пӯшӣ? бисёртар дар ҳама ҷо мумкин шумо намедонед, зиёд нафарон медонанд, ман худам интихоб мекунам. масалан дар сабти клип ҳам
вақте ки суруд эҷод мешавад, аллакай пайдо мешавад, клипашро ман образашро худам мекашам, ҳамашро фикр мекунам, ҳамон либосҳоро пайдо мекунам. чизе ки масалан ёфта наметавонам худам медузам, ягон элементҳое ки масалан дар инҷо дар фурӯш набошад ё пайдо карданаш мушкил бошад, худам омода мекунам образҳоямро. дӯстондаам ҳастед? чизо элементҳоро бале худам омода мекунам, клей мекунам, месозам. баъд ба модарам нишон медиҳам ки модарам ҳам кӯмак мекунанд якҷоя, ҳардумо як чизои баъд ғайриоддиам хе тавлид мешад. аҷоиб. дар ҳақиқат дар интихоби либосҳо бениҳоят ғайриоддӣ, вале ба ин нигоҳ накарда баъзан танқидҳо мерасад. чӣ хел қабул мекунед танқидҳоро барои худатон? дар мавриди либосам танқид шояд ки камтар асту, лекин ҳамин фикр мекунам ҳама сарояндаҳо ба ирод мегиранд. дар ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ фақат ҳастанд гапҳои ҳар кас фикри худашро менависад. пештар вақте ки менавиштанд каме ғамгин мешудам. ҳоло як хислат дорам, ҳамин ягон чи гапи ганда менависам, блок мекунам ки ҳамон нафаре ки масалан нисбати ту ғараз дорад, фикри бад дорад, туро намедонад ки бо чӣ азоб ту ба ин санъат омадӣ, чӣ хел роҳи худро пеш мебарӣ, намедонаду як сухани ноҷо менависад нисбати дар ҳаққи як нафари дигар. ва ин одам дар саҳифаи ман чӣ кор мекунад? барои чӣ негативи вай одам дар саҳифаи ман бошад? ман мегирам он нафаронро блок мекунам. ҳастанд ҳамахе нафаро ва кӯшиш мекунам ки ҳозир аҳамият надиҳам. беҳтарин. дар ҳақиқат бузургдил шудан дар кор. лекин ба як чизаш ҳайрон мешавам ки чаро зиёди одамо ин қадар хом ҳастанд, чаро гапҳои беҷо менависанд. одамизод медонед қонуни зиндагӣ бисёр осон аст. ҳамин ту нағзӣ мекунӣ ба ягон нафар, кори хуб мекунӣ, ҳатман ҳамин кори хуби ту бармегардад. масалан шояд ки чанд карата зиёд шуда ҳатто баргардад, лекин бисёр нафарон намедонанд ҳамин чиза. ҳастанд одамое ки бисёр масалан ин чизҳоро мефаҳманд, одамои хуб бисёр ҳастанд, не ки бо баробари ин одамои бад ҳам хеле зиёд ҳастанд ки ба як кас гапҳои бад менависанду фикр намекунад ки шояд бо ҳамон гапҳояш дили ҳамон одамро меранҷонад, не ки ягон рӯз вақте мешавад ки ягон нафари дигар дили туро меранҷонад, ҳамин рафтори ту ба ту ҳатман бармегардад. барои ҳамин ҳайрон мешавам ки чаро ин хел одамо масалан ояндаи худро фикр намекунанд, чӣ хеле ки мегӯянд кармаи худро фикр намекунанд. ҳамин чизаш ба зиқ барои худам зиқ намешавам, барои ҳамон нафароне зиқ мешавам ки зиндагии худро мушкил мекунанд бо рафтори худ, бо кори бади худ, бо гандагии худ. шумо фалсафаро ҳам хеле зур хонидед. агар инҷо гап занем меҳрубонҷо соатҳо дар кор мешавад, мегӯям шунавандаи мо хаста нашаванд. не хаста намешаванд. агар суханҳо ба мавриду хушрух шоянд ва дилнишин бошад, ҳеҷ кас хаста намешавад. дар ҳақиқат хеле зебо сухан мекунед ва ин суханҳоро танҳо нафаре гуфта метавонад ки дар ҳақиқат дар печутобҳои зиндагӣ ҳам ғалтид аст, ҳам хест аст, ҳам механдад, ҳам гирия мекунад, ҳам ғам дорад, ҳам хурсандӣ дорад, валекин ҳамоно восам бо табассум ба ҳама нигоҳ мекунад, табассумро садақа мекунад, ҳамаро дӯст медорад, бо як чашм мебинад, ази дили дида медонад. ва барои ҳамин ҳам шумо азизи халқ шудед, барои ҳамин ҳам дар чашми халқ аф дидед. ин осон нест ки мисол як ҳунармандро худованд ба дили як нафар бо ҷо диҳад. рост ин хуб аст. ва бед аз таронаҳои навин ҳарф занем. охирон таронаҳое ки шумо эҷод кардед кадом аст? охирон тарона иншоаллоҳ пагоҳ нахуст намоиши клип мешавад ба ҳамин суруд, биё ки мерем боғ. интизор мемонем боз ҳам дар фаъолиятатон барор муваффақият, пешравиҳоро ва навгониҳоро интизор мемонем аз Фарангизе ки доимо дар ҷӯшу хуруш аст ва дар навгонӣ офарӣ аст. доимо ҳамеша ҷоянда бимонед, ҳамеша азизи дили дидаҳо бимонед, пуртабассум бимонед ва фаромӯш накунед ки ҳар лаҳза мо шуморо дӯст медорем ва ҳамин дӯст доштанҳои муҳаббати вахчаҳои оташи муҳаббати мухлисонатон ҳеҷ гоҳ хомӯш нагардад. ташаккур меҳрубонҷон. барои шунавандагони азиз рӯзи хуш дошта бошед ва шумо барори кор бисёр як ровӣ медонед ғайриоддӣ ҳастед. бо шумо суҳбат кардан хеле осону хуб аст. бисёр очень душевный человек. аз Фарангиз ин суханро шунидам. ман як чизи дигарро фаромӯш кардам. хушбахт шавед. албатта нафаре ҳаст ки як шаҳзодаи бузурге ҳаст ки ҳамихел барои ҳеҷ не, барои ҳам ту Фарангиз буданатон шуморо дӯст медорад ва албатта шуморо ба қасри муҳаббаташ мебарад. иншоаллоҳ раҳмат. омин. ташаккури зиёд. дӯстон бо азия плюс мемонед.